салом, як хабар. гази моеъ пас аз чанд муддати камчинӣ ва гаронӣ давоми чанд рӯзи охир арзон шудааст. ҳоло дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории гази моеъ 460 дирам 470 дирам арзиш дорад. ин тахминан 1 сомонӣ арзонтар нисбат ба 2 ҳафтаи пеш аст. он вақт яъне миёнаҳои моҳи ноябр ва аввали моҳи декабр гази моеъ 5,50 дирам 5,60 дирам арзиш дошт. сабаби коҳиши нархи гази моеъро дар хадамоти зиддинҳисорӣ ба пайдо шудани роҳҳо ва манбаъҳои воридоти сӯзишворӣ рабт доданд. соҳибкорони тоҷик берун аз қарордоди байни давлатӣ ва квотаи ҷудошуда борҳои алтернативӣ аз ҷумла ворид кардани газ аз корхонаҳои хусусӣ бо нархи баландтар бозори кишварро бо газ таъмин мекунанд, гуфтанд дар ин ниҳод. шоҳҷоиза 1 миллион сомониро аз Zetmobile ба даст дор. илова бар ин шуморо ҳар моҳ то 20 000 сомонии ҷоиза интизор аст. ҳамагӣ бо 3,5 сомонии ID рамзро ба даст дор ва дар ин иқдом ширкат кун. Zetmobile аз 2 миллион як қадам роҳ аст. хабар маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.